Ассалому алайкум дӯстони азиз. 54 квадрат дар этажи 8 шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград. Бари шумо просто дӯстон хона зӯи бағал тегай кадомитон мегирен ошушон навора то охир тамошо кунед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардум тамошобинои канали Сауду ТВ. Мо дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград хӯрдем бача азиз. дӯстони азиз, каничкаи маршрути 41 бардороинам. Маршруту 41. Анами дом да дӯстон, доми 18 этажай. Хонаи мо дар этажи 8-май. Ма абзораш мекунам, тамошо кунем бардоро. Фабрика Ленинград. Инами ҷай. И тарафро ба сӯи коллеҷи тиббӣ аз мости 46 омадем дӯстон. Инами дом, инам Бухоро. Исмоил шоп. Вуҷудра мегафон. Хулоса дӯстон. Ай тараф мерем, аз таги дом бо набуртон мекунем, тамошо кунем. дӯстони азиз, инами домай, ина бардоро нигоҳ кунед. Инами дом дӯстон. Инами то омадем. Ҷараи калоне бардор азиз. Инами доми 18 этажа дар этажи 8-май хонаи мо дӯстон азиз. Аз қадез бо навортон мекунем, тамошо кунем бачако азиз. дӯстони азиз, мо дар ошиёнаи 8 қарор дорем. Ина бардоро, ина лифтора дидастен, ина дӯстон. Просто хона зури бағал тегай успет кина дӯстон бигирен шмарамадна. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. 54 метри квадрати бардор азиз. Калидор. Вақти омадем прямо мешава кухни дӯстон. Кухни марҳамат. Терезо ба як хонаи дига пайваст кардагай. Ина дарош. Иҷам калидор дӯстон. Тарафи дасти роста мешава баня ва ҳоҷатхона як ҷоя кардагӣ. Ҳамин свеча гузаронда мегастам ба оди бачаҳо кам татолитари кунем. Ина дӯстон, ина ми ҳолат хулоса. успет кунем бачаҳо, варианти хубай. Иҷа боша дӯстон хонаи якум. Ина марамад. Якум хона. Ин ҳамин ҳолат. Ин лиёстр бардор азиз. Кондитсионер задагиай. Иҷа боша хонаи ду дӯстон. Ина. Ҳамин тарафҳое ки мисол хона навор кестан бардоро, и ай дига ҷо фарқ дорада. И территория нархошон кам дора қиматтарак бардор азиз. Ина дӯстон. Марамад ина. Ин ҳамин ҳолат. Ина домо. Ина бача соҳибхона. Бача ма. Инҷа соҳибхона. Қатъиан чахчақ мекунем, хонаро мехарем бача азиз. Ина дӯстон. Хулосан ҳам хеле гапа бардоро. успет кунем, хонаро бигирем. Ина. ҷонтон нагардум, лайкора монем, подписатсия кунем. Чизе дар кора комментария кунем бача азиз. дӯстони азиз, нархи хона 534 000 сомонӣ. Беҳад варианти хубай. хитон дидем ки ман хонаро абзор кардам, аз поён нишонтон додам. хулоса ки кадомитон нолозима марамат. рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо аз умми канали мо занг занед бача азиз. марамат. омада хонаро бинед, бихаред.